сарбанди нерӯгоҳи барқии оби қайроқум рахт нашуда аст. эҳтимолияти ба вуҷуд омадани садама мавҷуд мебошад. ин ақида чанд муддат мешавад ки дар сархати расонаҳои ватаниву хориҷӣ, махсусан дар ҷумҳурии Ӯзбекистон сару садоҳои зиёдро ба бор овард. чанде аз сокинони вилояти сирдарёи Ӯзбекистон дар ҳароси зери об намондан кӯчҳои худро бардошта рафтанд. ин сару садо ва ҳангомаҳо як ҳафтаи охир дар кишвари ҳамсоя давр мезанад. охирон ҳокими вилояти Сирдарё Ғафурҷон Мирзоев маҷбур шуд ки бо аҳолии ин минтақа мулоқоти рӯбарӯ анҷом диҳад, чунки сару садо ва мишмишҳои ҷой дошта оид ба рахт нашудани сарбанди нерӯгоҳи обии Қайроқум асос надошт. оид ба ин масъала бо чанде аз хабарнигорони ӯзбекистонӣ дар тамос шудем. онҳо сару садоҳоро тасдиқ намуда гуфтанд ки вазъи имрӯза нисбат ба рахтнашавии сарбанд мӯътадил мебошад. сару садо дар мавриди рахна шудани нерӯгоҳи обии Қайроқум ва сарбанди он дар ҷумҳурии Ӯзбекистон хеле баланд шуд ва ин сару садоҳо дар аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ба мушоҳида расид. аммо мутахассисони ин нерӯгоҳ мегӯянд сару садоҳои мавҷуда тамоман асос надорад. ҳоло тамоми агрегатҳо ба таври бояду шояд фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. Полот Полотов сардори хадамоти эҳтимодият ва амнияти фаннӣ дар нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум мегӯяд ки сару садо ва ҳангома асос надорад, чунки ҳар лаҳза мутахассисони ин хадамот вазъи обанбор ва сарбандҳоро таҳлил ва мушоҳида мекунанд. тамоми вазъи нерӯгоҳ зери назорати онҳо қарор дорад. эҳтимолияти сар задани ҳодисаҳои нохуш мавҷуд нест ва барои пешгирии ин ҳолатҳо ҳамарӯза мутахассисони бо таҷриба корбарӣ менамоянд. Камана чиқили ки мебинитон сарбанди мо дар ҳолати кори ҳозир ягон хел иллат ё ягон хел сӯрохие ки надорад. ҳамин он гапое ки ҳозир дар шабакаҳои иҷтимоӣ мана пайдо шудагӣ ҳамаш бардурӯғ мебошад. сарбанди мо дар ҳолати корӣ ва эътимодият қарор дорад. наҷош наета ҳозир нерӯгоҳ бо тавонии номиналӣ кор дорад. ягон хел нуқсон надорем. оиди эътимоднокии кори нерӯгоҳ камбудӣ нест ва ягон хавфи ба вуҷуд омадани ягон хел нуқсонҳо дар мо дида намешавад. мониторинг ва таҳлилҳои мутахассисони ватаниву хориҷии нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум ҳамарӯза анҷом дода мешавад. сарбанди хокии ин нерӯгоҳ тахминан 1.2 километрро ташкил медиҳад. сарбанди бетонин бошад беш аз 200 метр ба ҳисоб рафта вазъи сарбандҳо мӯътадил арзёбӣ карда мешавад, зеро ин сарбандҳо ҳамарӯза зери назорати мутахассисон мебошад. аз ин рӯ ба вуҷуд омадани ҳолати садамавӣ аз эҳтимолият дур аст. бояд гуфт ки оиди назорати сарбанд чунин гуфтаниам ки шабонарӯзӣ оиди кори сарбанд мониторинг гузаронида мешавад. махсус пизометрҳо дорем. дар он бо ёрии онҳо ҳолати сарбанд ҳамавақт шабонарӯзӣ мушоҳида карда мешавад. аз тарафи коргарони нерӯгоҳ назорати шабонарӯзии сарбанд ба роҳ мондашудагӣ ва ягон хел нуқсонҳо то ҳол дида нашудааст ва боварӣ дорам ки дида намешавад. мушоҳидаи сарбанд ва нерӯгоҳро гурӯҳи махсуси гидротехникӣ беш аз 20 нафарро ташкил медиҳанд. ҳамарӯза зери назорати қатъӣ мегиранд. аз ин рӯ мутахассисон бар он бовар доранд ки эҳтимолияти сар задани ҳодисаҳои рахтнашавӣ дар нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум вуҷуд надорад, чунки вазъи он хуб арзёбӣ карда мешавад. ҳоло бошад тамоми агрегатҳои нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум коршоям мебошад ва мунтазам фаъолият дорад. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.